салом мегӯем ба шумо бинандаҳои азизи шабакаи сафина. ин барномаи навбатии хони тоҷикистон аст ва имрӯз мо қарор дорем дар хонаи холаи давлатбӣ ва барои мо омода мекунанд яке аз хӯрокҳои миллии тоҷикӣ ва болаззат низ ҳаст. Ман фикр мекунам ва ин хӯрокро дар ҳама манотиқи кишвар омода мекунанд, истеъмол мекунанд. Инам бошад оши туппа аст. ҳамин тавр аст. бори дигар салом алейкум. ва ин хӯрок барои ин хӯроки миллӣ кадом маҳсулото лозим аст? чиро истифода мебаранд? Истифода нами гашнит, укроп, нахл, нами бзагёй. яъне аз хоб алаф ё худ кабудиҳои тару тозаи баҳорӣ ва нахуд истифода мебаред. хеле хуб. хуб, ман фикр мекунам ки ин хӯрок бисёр болаззат аст ва аз анамун кабудиҳо ё худ алафҳои тару тозаи тоҷикистони азиз омода мешаванд ва маҳсулоти зиёд низ лозим нест. ҳамин тавр аст холаи давлатбӣ? хуб, апай бунафша, шумо чӣ гуфта метавонед атрофи ин хӯрок? дар ҳамин хӯроки миллии мо он қадар маҳсулот аз кор нест. бале, яъне ки аз ҷиҳати агар иқтисодӣ низ гирем бисёр як хӯроки каммасраф аст. ҳамин тавр аст? хеле хуб. шурӯъ мекунем. аввал чӣ кор мекунем? холаи давлатбӣ аввал тунук мекунем. хоб, марҳамат. хоб, бинандагони гиромӣ, он нафароне ки тоза ба шабакаи сафина пайвастанд, бори дигар хотиррасон менамоем ки имрӯз холаи давлатбӣ барои мо ва барои шумо омода мекунанд хӯроки бисёр болаззати тоҷикӣ. инам бошад оши туппа. ва то кадом андоза ин хӯрок болаззат омода мешавад, баъд аз чанд дақиқа шумо хоҳед фаҳмид. моро тарк накунед, баъд аз чанд лаҳза бармегардем. бинандаҳои азиз, як қисмати хӯроки мо қариб ки омода шуд. гӯем хато намекунем, зеро қисмати аввалро мо дидем ки дар ин ҷо зуоларо бо тарзи муайян буриданд ва акнун чӣ кор мекунем баъд аз ин? реза мекунад. хеле хуб. баъд аз ин реза мекунад ва қисмати дуюм аст, яъне дар қисмати дуюм реза кардани хоб кабудиҳост ва пиёз ва дигар маҳсулоте ки барои хӯроки мо оши туппа лозим аст. ва қисмати сеюм дорад ки вай дар дег сурат мегирад. моро тарк накунед.
бинандаҳои азиз, дар барномаҳои пештара мо дар бораи оши бурида ба шумо маълумот дода будем ва ин дафъа холаи давлатбӣ барои мо оши туппа омода хоҳад кард. ва чун гуфтем, оши бурида ва оши туппа таомҳоест ки онро дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ омода менамоянд. Кадбонҳо аввал зуволаи ошро аз орд, об, намак ва баъзан сафеди тухм омода менамоянд. зувола муддати 15-20 дақиқа меистад ва ба истилоҳ рӯй гирифта дам мехӯрад. дар ин муддат дар деки махсус обро ба миқдори муайян рехта бо он пиёз ва баъзан кабудиҳои дигарро меҷӯшонанд. инчунин дар зарфи алоҳида барои оши бурида ё оши туппа нахуду лӯбиёро бо намак омехта карда ҷӯшонида тайёр менамоянд. аммо дар баъзе ҷойҳо бошанд нахудро аллакай дар аввал вориди дег месозанд. ба ғайр аз оши бурида гуфтем, навъи дигари он бо номи оши туппа маълум аст. фарқият миёни онҳо танҳо андозаи буридани онҳо мебошад, яъне андозаи буридани хамир ё зувола. яъне оши туппаро паҳнтар мебуранд ки ҳам буридан ва ҳам пухтани он осонтар аст. баъзеҳо муштоқи тановули ҳамин навъи ош мебошанд. бинобар он махсус ба духтарон ё келинҳо оши туппа фармоиш медиҳанд. бинандагони гиромӣ, билохира омода гардед оши туппа ва марҳамат. оши туппа низ омода шуд ва бинандаҳои азиз, бори дигар хотиррасон менамоем ки имрӯз омода кардан кадбониҳои мо оши туппа ва ин хӯрок бисёр болаззат аст ва фикр мекунам ки хӯроке ки айни ҳол омода кардан чӣ гуна лаззат дорад, баъд аз чанд лаҳза хоҳем фаҳмид. акнун бинандагони гиромӣ, гуфтем ки билохира омода гардид оши туппаи мо ва мо дар назди дастурхони холаи давлатбӣ ҳузур дорем. чикор мекунем? ташаккури зиёд. марҳамат, гиред. мечашем акнун. лаҳзаи ҳассос ва гуфтем ки имрӯз омода кардан оши туппа. خیلی بولازت است، لذت دارد با بله علف‌های بهاری با گیاهای تر و تازه تاجیکستانی عزیز. فکر میکنم که هر یکی شما بارها آماده کردید اشی توپا رو در خانه‌هایتون و باز آماده میکنید برای اهل عائله خود. من از شما سپاسگزارم خدای دولت بی و از اهل خانواده شما و بینندگان گرامی برای رشد هنرهای ملی و برای احیا نمودن خوراک‌های ملی تاجیکی بی‌طرف نخواهد بود. اینجا باشد برنامه نوبتی خونی تاجیکستان به آخر میرسد. تا دیدار نوبتی خود و نزدیکانتان را احتیاط کنید. خیر دوستان.